Мы посещаем там наши кружки, кто хочет читает, кто хочет там вяжет, кто хочет шьет там, рукоделием, кто может, как кто в силах, да, это бабушки, дедушки свое умение все показывают, там все вот это, там на 3-м этаже мы занимаемся этим. Светлана Котельники 61 сола дар хонаи пиронсолони шаҳри Хуҷанд зиндагӣ дорад. Аслан вай аз шаҳри Истиқлол мебошад. 7 сол қабл дар як садамаи мудҳиш тамоми аъзои хонаводаашро аз даст доду танҳо монд. Аммо дар ин ҷо вай соҳиби оилаи калону тифоқ гардид. Двери нашего центра всегда открыты, мы гостям рады. Хотим сказать большое спасибо лидеру нации Республики Таджикистан, уважаемому Али Рахмону, за заботу, внимание о нас, стариках, инвалидах и немощных людях. имрӯз маркази минтақавии хизматрасонии иҷтимоӣ ба пиронсолон ва маъюбон дар шаҳри Хуҷанд фазои идона дошт. Дар ин ҷо хони идона густурда пирону маъюбон аз 18 шаҳру навоҳии вилояти Суғд ҷамъ омаданд. Вазири тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон Ҷамолиддин Абдуллозода ба дидорбинии онҳо омад. Барои аҳли иштирокдорон саломативу зиндагии осоиштаро таманно карду гуфт ки давлату ҳукумат ҳамеша барои дастгирии онҳо омода аст. Аз ҷумла қайд карда шуд ки барои оилаҳои камбизоати маъюбият дошта кӯмакпулии давлатӣ пардохт карда мешавад. Шумораи маъюбон дар ин оилаҳо 6267 нафарро ташкил дода ба ҳисоби миёна дар як сол ба оилаҳои камбизоати дорои маъюбият дошта дар ҳаҷми 30,9 миллион сомонӣ кӯмакпулӣ пардохт карда мешавад. ҳар сол ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон барои камбизоат ва оилаҳои осебпазир ҳар сола маблағҳо барои кӯмакпулии унвони иҷтимоӣ зиёд мегардад ва соли ҷорӣ 116 миллион барои оилаҳои камбизоат ҷудо карда шудааст ва оилаҳое ки яъне дар оилаи онҳо маъюбон аст дар як сол 30,9 миллион, дар умум агар мо бигирем 116 миллион барои оилаҳои камбизоат ва оилаҳои осебпазир ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон имрӯз маблағ ҷудо мекунад. дар сохтори вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ имрӯзҳо зиёда аз 226 ташкилоту муассисаҳои соҳавӣ амалӣ менамоянд ки фаъолияти онҳо ба нигоҳубини доимӣ, хизматрасонии иҷтимоӣ дар хона, тавонбахшии тиббию иҷтимоӣ, табобати санаторию курортӣ, инчунин таъмин кардани маъюбон бо воситаҳои техникаи ёрирасон равона карда шудааст. дар ҷумҳурии Тоҷикистон 159,096 нафар маъюбон ба қайд гирифта шуданд ки 32,384 нафари онҳоро кӯдакони то синни 18 сола ташкил медиҳанд. аз шумораи умумии маъюбони дар кишвар ба қайд гирифта шуда 47750 нафарашон сокинони вилояти Суғд мебошанд. аз он 8298 нафарашонро кӯдакони маъюб ташкил медиҳанд. муовини раиси вилояти Суғд Зайнура Азимӣ гуфт ки пирону маъюбон ҳамешагӣ зери таваҷҷӯҳи ҳукумати вилояту ҷумҳурӣ буда пайваста аз кӯмакҳои иҷтимоӣ бархурдоранд. имрӯз шахсоне ки имконияташон маҳдуд ҳастанд худро танҳо ҳис намекунанд. ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ғамхориҳои пешвои муаззини миллат, вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии ҷумҳурии Тоҷикистон ва мақомоти иҷрои ҳокимияти вилояти Суғд пайваста зоҳир карда мешавад. ман барои ҳар яки шумо бошандагони азиз, намояндагони 18 шаҳру ноҳия ки имрӯз ҳузур доредон, ба ҳамаи шумо пеш аз ҳама сиҳат, саломатӣ, осоиштагӣ, рӯзгорро таманно дорам. баробари бохабар гардидан аз аҳволи пирону маъюбон дар ин марказ инчунин маросими супоридани аробачаи маъюбӣ ба маъюбону эҳтиёҷмандон доир гардид. вазири тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон бо ҳамроҳонаш ба 100 нафар эҳтиёҷмандон аробачаи маъюбиву тӯҳфаҳои хотиравӣ ва маводи хӯрока супорид. гузориши Уғлой Раҷабов, Субҳон Одилҷонов барои барномаи иттилоотии имрӯз.